солҳои охир бо зиёд шудани биноҳои баландошона ва мавриди истифода қарор гирифтани боғҳои фарҳангиву фароғатӣ симои шаҳри Душанбе боз ҳам назаррабо гардида истодааст. инчунин насби лампаву фурӯзонакҳои ранга дар иншооти баландошона ва боғу гулгаштҳо муҳити пойтахтро боз ҳам диданитар менамояд. зимни мушоҳида маълум гардид ки сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе бахусус кӯдакон ба фурӯзонакҳои ранга ва биноҳои ородудашуда таваҷҷӯҳи махсус менамоянд. шомгоҳон сокинони пойтахт ба сайру гашт баромада аз табиати назаррабо ҳаловат мебаранд. мисоли инро аз андешаҳои худи сокинон мешунавем. Илова Рашидов, сокини шаҳри Турсунзода. Солҳои охир дар шаҳри Душанбе фурӯзонакҳо ва чароғое ки гузошта шудааст ба зебоии шаҳр як ҳусни дигаре зам мекунад. Албатта шабонгаҳ мо ҳангоме ки дар кӯчаҳои шаҳр сайргашт мекунем мушоҳида мекунем ки Душанбе шаҳр хеле зебо гаштааст ва ин равшанӣ ҳам як зебогии хосае дорад. Нисбат ба солҳои пешин дида шаҳри Душанбе умуман дигаргун гаштааст ва албатта ҳар як сокин ва ҳар як меҳмони пойтахти кишвари азизамон аз ин чиз хурсанд аст. Абдуллаев Амҷалол, фурӯзонакҳои шаҳри Душанбе хеле зебо. Мо миннатдор ҳастем ки шаҳр хеле зебо кардасан. من معلمه دانشکده صنعت تصویری و دیزاینری تاجیکستان. به نظر من علمی روشنایی‌هایی که در این کوچه ها دیده میشن به نظر من خیلی زیبا است. برای که هر روشنایی، هر رنگ سرخ، رنگ سبز، رنگ زرد اینا دقیقاً رمز دارن. از جهت صنعت اگر بیایم باید که همه وقت شهر ما زیبا باشد. равоншиносон бар он ақидаанд ки тамошои ҳар гуна рангҳои дурахшанда ба рӯҳу равони инсон фоида мебахшад. ҳангоми дидани боғу биноҳои бо чароғҳои рангаоро додашуда асаб орому рӯҳи шахс болида мегардад. Нодир Амонов, равоншинос, омӯзгори донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, дар ин бобат изҳори андеша намуд. вақте ки инсон чизои равшану рангобаранга мебинад, гуфта мекунад дар ӯ ҳиссиётҳои мусбӣ ташаккул меёбад. ҳиссиёти гуфта мумкин аст хотирҷамӣ, қаноатмандӣ аз зиндагӣ, хурсандиро ташаккул медиҳад ва ин ҳиссиётҳои олии инсонӣ боиси дар инсон тавлид ёфтани ҳолати хуби равонӣ мешавад ва ҳамаи ин инсонро ба зиндагӣ, ба кор, ба фаъолӣ, ба орзу ҳавасҳои нав нек даъват мекунад. шукр гӯем ки вақте мо бегоҳӣ дар кӯчаҳо ва хиёбонҳои шаҳри Душанбе қадам мебонем, мо мебинем ки чӣ қадр шаҳри мо як зебо шуд. ҳар як кӯдакро масалан дар ҷои торик агар нигоҳ доред, доду фиғон карда гирьяву нола мекунад. ва вақте ки баръакс мешавад, кӯча вақте ба кӯчаи ҳамин хел масалан дурахшон, зебо, бо рангҳои масалан фурӯзак, ҳамин чароғакҳои фурӯхташудае ки рангобарангро вақти кӯдак мебинад, дар дилу ҳам як хурсандӣ нисбат ба ҳамин олами ётакарда пайдо мешавад. масалан тарсу ҳарос аз ӯ дур мешавад. дар дили кӯдак қаноатмандӣ ташаккул дода мешавад, ҳиссиётҳои олии инсонӣ ба зебогӣ, ба тозагӣ. Шарофиддин Талабов, муовини директори муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе, зимни суҳбат гуфт ки фурӯзонакҳои ранга ва аркаҳои ороишӣ бо тарҳу дизайни муосир дар хиёбонҳо ва боғҳои фарҳангиву фароғатӣ бо мақсади зебоии шабонаи пойтахт ва фароғатии сокинон насб гардиданд. соли охир гуфтан мумкин аст тамоми роҳҳои марказии пойтахт нақади роҳҳои мошингузар, нақши нигорҳои миллӣ бо истифода аз элементҳои ороишии светодиодӣ насб карда шуданд ки шабонгоҳ ҳам рӯзона нақши муайян доранд ва шабонгоҳ бо фурӯзон шудашон ба кӯчаҳо ҳусни навзан мекунанд. гуфтан мумкин аст ки ҳама ин элементҳои ороишии светодиодӣ, элементҳои барқӣ равшаниафкан барои боз ҳам зебо диданӣ гардондани хиёбонҳои пойтахт ҳам барои сокинон ва ҳам барои меҳмонҳое ки ба Душанбе мо ташриф меоранд равона гардидааст. гузоштани фурӯзонакҳои ранга дар хиёбонҳои шаҳри Душанбе бо дастурҳои роҳбарияти шаҳр амалӣ гардида, имрӯзҳо шабона ҳам метавон зебоиҳои пойтахтро тамошо кард. дар баробари дигар имкониятҳои фароҳамшуда ба лаззати маънавии сокинону меҳмонон диққати махсус равона шудааст, зеро аз тамошои манзараҳои рангаву зебо кас болидахотир мегардад. инро донишҷӯёни донишгоҳи Миллии Тоҷикистон Саҳоба ва Дилрабо низ зимни суҳбат ба мо тасдиқ намуданд. وقتی که شامگاهی به تماشای شهر میبری، یعنی در شهر سیر کردن میخواهی، وقتی فروزانک ها رو نگاه میکنی به تو یک حلاوت، یک کیفیتی میبخشند. مثلا طرح آنها، معمارانی که آنها را ساختند، آنها در خود یک راز نهفته هستند. مثلا بعضی این فروزانک ها شکل‌های هر گونه گل ها را دارند و این برای کودکان و خصوصا ساکنان یک حلاوت میبخشد و آنها میتوانند که در شهر سیر کنند و تنها همان جای‌های را انتخاب میکنند برای عکس برداری که آنها نقش و نگارها و فروزانک های زیبا می توانند که عکس برداری نمایند.
چنانکه که به همگان معلوم است روز از روز شهر ما زیباتر و دلرباتر شده ایستاده است و در برابر این هر یک ساختمانی که می‌بینیم با چراغک های فروزان شده آرایش داده شده اند. کتابخانه ملی خیلی زیبا است و از تمام جهت با چراغک های فروزان تامین کرده شده است که هم برای زیبایی و هم برای به شوق آوردن کودکان این چنین جوانان که به اینجا یعنی میل میکنند و میآیند در اینجا وقت خویش را سپری میکنند. биноҳо бо тарҳи миллӣ муосир ва оро додани девораҳои онҳо бо чароғҳои рангаву равшанидиҳанда шабонгаҳ шаҳрро боз ҳам диданӣ намудааст. сокинонро мебояд бештар дар кӯчаву хиёбонҳо ва боғҳои фарҳангиву фароғатии пойтахт ба сайру истироҳат машғул шаванд ва аз зебоиҳо ғизои маънавӣ гиранд. комрони абдувалӣ махсус барои радиои садои душанбе.